салому дуруди бепоёни мо ба ҳар яки шумо тамошобинони ҳамешаи барномаи Каменчо. Ин нашри 23-ми барномаи мост ки ман Неъмат Салимзода онро манзури шумо намуда истодам. Дар барномаҳои худ мо кӯшиш мекунем ба шумо оид ба навгониҳо дар ҳаёти шоу-бизнес, варзиш, кино ва шабакаҳои иҷтимоӣ маълумот бидиҳем. Албатта боз ҳолатҳое мешаванд ки кадом як мавзӯъ дар миёни ҷомеа доғ мешавад ва онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар баррасӣ мекунанд. Дар чунин ҳолат мо низ мекӯшем то ба ин мавзӯъ дахолат карда каме ба он равшанӣ андозем. Масалан, мо дар бораи оқибатҳои нохуши ҷарроҳии пластикӣ, сурудҳои якранги сарояндагон ва ахиран дар бораи қоидаҳои нодурусти мусофирон дар нақлиёти ҷамъиятӣ гуфта гузаштем. Барои ошноӣ ба ин барномаҳо шумо метавонед ба YouTube канали мо ворид шуда онҳоро бубинед. Мо бошад барномаи навбатиро бо баҳси навбатӣ оғоз мекунем. ҳафтаи гузашта ба ҳамаи корбарони Instagram огоҳӣ омад ки ширкати Meta шабакаи иҷтимоии навро бо номи Threads роҳандозӣ кардааст. Дар ин барнома асосан матн ва наворҳои то 5 дақиқаиву аксҳо ҷой кардан мумкин аст. Аз ҳамон лаҳзаи шурӯъи кори худ ин барнома маҳбубияти зиёдро касб кард. Дар 4 соати аввал дар Threads 5 миллион нафар худро сабти ном карданд. Дар 7 соат 10 миллион, дар 2 рӯз 70 миллион ва дар 5 рӯз 100 миллион нафар онро истифода намуданд. Ҳамин тавр Threads дар Амрико ба садри барномаҳои зеркашишуда ва дар Русия бо вуҷуди маҳдудиятҳо ӯ ба топ 100 барномаи бисёр зеркашишуда ворид гашт. Гуфта мешавад ки танҳо дар рӯзи аввали барнома беш аз 95 миллион пост ва 190 миллион лайк гузошта шудааст. Бояд гуфт ки аввалин истифодабарандаи ин шабакаи иҷтимоӣ асосгузори Meta Марк Цукерберг аст. Зеро дар рӯзҳои аввал дар Threads нишон медод ки шумо чандум нафари ба қайд гирифташуда ҳастед ва ман дидам ки рақами 1 дар зери номи Марк буд. бояд иқрор шуд ки шабакаи Threads шабеҳи Twitter аст ва агар дида бошед, мо дар барномаи гузаштаамон оид ба баҳси Илон Маск соҳиби Twitter ва Марк Цукерберг соҳиби Facebook, Instagram, WhatsApp ва инак Threads гуфта гузаштем. Гап сари он ки Цукерберг аз барвақт боз дар фикри сохтани шабакаи иҷтимоие мисли Twitter ё ҳарифи онро дошт ва дар миёнаҳои моҳи июн лоиҳаи Threads расонаӣ шуд. Ин хашми Маскро оварда Цукербергро ҳатто ба ҷанги танбатан даъват кард. Дар ин бора маълумоти бештарро шумо метавонед дар барномаи гузаштаи мо ки дар YouTube ҳаст гирифта бошед. дар аввалин пости худ Марк навишт ки ман фикр мекунам ки дар бозор барои суҳбатҳои оммавӣ бо зиёда аз 1 миллиард нафар барномае лозим буд. Twitter қобилияти ин корро дошт, аммо онро амалӣ накард. Умедворем ки мо муваффақ мешавем. Дар ҷавоб бошад Маск дар Twitter навишт ки албатта рақобат хуб аст, аммо қаллобӣ не. Бояд гуфт ки аллакай Илон Маск ширкати Meta-ро барои ин кораш ба суд додааст. Threads ва Twitter ба ҳам сахт монанданд, аммо дар ин шабакаҳои иҷтимоӣ бартариятҳоро ҳам мушоҳида кардан мумкин аст. Масалан, дар Threads ҳам дар зери ҳар матн шумо метавонед лайк, шаҳр, репост гузоред. Матн дар Threads бояд танҳо 500 аломат дошта бошад, ки ин албатта барои баъзеҳо кам аст, аммо барои корбарони Twitter ин беҳтар аст, чун дар Twitter танҳо 280 аломат одатан иҷозат дода шудааст. Вале ҳоло дар Threads хэштег ва аудиоҳуҷра мисли Twitter нест. Корбарон низ ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Гурӯҳе ба Threads бартарӣ медиҳанду онро марги Twitter медонанд. Аммо боз ҳастанд афроде ки ширкати Meta-ро ба дуздии ҷолибтарин қисматҳои шабакаҳои иҷтимоӣ муттаҳам мекунанд. Масалан, дар Instagram бахши Reelsҳо пайдо шуд ки идеяи онро аз TikTok рӯбардор карда буданд. Мо дар Twitter навореро пайдо кардем ки дар он гӯё нишон дода мешавад ки Threads чӣ гуна аз Twitter рӯйбардорӣ мекунад. Албатта ин як шӯхӣ аст. биёед мебинем.
баъзе аз коршиносон тахмин мезананд ки Threads метавонад аз рақибони ҷонсахти Twitter бошад, зеро тағйиротҳои ахири Twitter корбарони онро пайваста хашмгин мекунад. соли гузашта маълум гардид ки корбарони Twitter бештар ба дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳиҷрат мекунанд. дар моҳи гузашта бошад Twitter маҳдудият дар твит кардан дар як шобанарӯз ҷорӣ кард ки корбарон бисёр нороҳат буданд ва ба майдон омадани шабакаи иҷтимоӣ мисли Threads ҳам як баҳонаи нави гурези корбарон аз Twitter гуфта мешавад, чун онҳо мисли Twitter дигар майдоне надоштанд. бояд гуфт ки ба Threads танҳо бо аккаунти Instagram даромадан мумкин аст ва агар саҳифаи Instagram-атонро шумо ҳазф кунед, пас дар Threads ҳам он нобуд мегардад. маркетологҳо мегӯянд ки ин кор қадами дурбинона унвон мешавад, чунки ба ин роҳ метавонад корбарони зиёдеро дар Instagram ҷамъ оварад. агар баъзеҳо бо ин ҷаҳиши рекорди Threads-ро фалокати Twitter мегӯянд, аммо дигар коршиносон зуд фарогир шудани онро мисли Clubhouse унвон карданд, зеро Clubhouse ҳам дар як муддати кӯтоҳ машҳур шуду, аммо зуд ба кунҷи фаромӯшӣ рафт. ба саволи он ки оё Threads шабеҳи Twitter муваффақ мешавад, маркетологҳо мегӯянд ки ҳоло дар бозори шабакаҳои иҷтимоӣ на муҷаҳҳазӣ, балки шеваи тарғиби он ва интерфейс нақши асосӣ мебошад. Threads ҳам ба қадри кофӣ сармоягузорӣ шудааст, аммо шабакаи нави иҷтимоӣ гумон аст ки заминаи Маскро иваз кунад, зеро шабакаҳои иҷтимоии гурӯҳи Мета дар ҳама ҳолат бештар ба фароғат майл мекунанд, аммо аудиторияи Twitter афроди ҷиддитаре бо мавзӯъҳои ҷиддӣ мебошанд. дӯстон, ҳамин чанд рӯз пеш ҳарорати ҳаво ба беш аз 40 дараҷа расид ва барои одамоне мисли ман дар кӯча гаштану дар хона нишастан бисёр мушкил буд, зеро аз гармӣ берун гурехта ба гармии хона мезадем. шояд шумо савол диҳед ки охир дар ин гуна ҳаво дар берун чӣ гум кардаӣ? рав хона, зер кондитсионер нишин. рост, мо ҳам кондитсионер дорем, аммо намедонам ки чаро ӯ хунук намекунад. биёед як маротиба онро ба шумо нишон медиҳем. агар сабабашро фаҳмидед, дар зери ин видео дар шабакаҳои иҷтимоӣ комменти худро бинависед. дар ин гуна ҳавои гарм ман аз худам дида дилам ба мардуми Африқо месӯхт ки онҳо чӣ тавр тоқат мекунанд, вале дар сомонаҳо хабаре хонда ба худ гуфтам ки дилат бояд ба худат сӯзад. гап сари он ки субҳи 10 июл сокинони баъзе аз шаҳрҳои Африқои ҷанубӣ аз хоб хеста ба ҳолати шок афтоданд, зеро дар берун барф борида истодааст. бале, дар тобистон дар Африқо барф. аҷибаш он ки мардум 10 сол боз ҳатто дар зимистон ҳам барфро надида буданд. барои ҳамин шодии онҳо ҳадду канор надошт. охир тасаввур кунед ки кӯдаки синфи 3 аввалин маротиба барфро мебинад ё онро меқапад. мақомоти Африқо ҳушдор доданд ки ин сардиҳо як ҳафта идома мекунанд. акнун биёед дар ин гармиҳо барои алами дилатон як маротиба резиши барф дар Африқоро мебинем. It's going to die. You must. I know. Shabby, садриддин наҷмиддин аз ҷумлаи сарояндаҳои шинохтаи тоҷик ки дар Канада умр ба сар мебарад, аз ҷониби телевизионе ба ҷоизаи махсус қадрдонӣ шуд. дар аксҳое ки Садриддин Наҷмиддин дар саҳифааш гузоштааст, дида мешавад ки ин ҷоизаро Фарҳоди Дарё, сарояндаи афғон, ба ӯ супоридааст. Садриддин менависад ки гирифтани ҷоиза аз ҳунарманди шинохтае ба мисли Фарҳоди Дарё
лаҳзаи хушу хотирмон аст. ба навиштаи сароянда ӯ барои 800 нафар навомадагон аз Афғонистон ва 300 нафар олимони афғон дар Канада дар консерти зинда баромад намудааст. барои мо ростӣ маълум нагашт ки ин ҷоиза чӣ аст ва барои чӣ ба Садриддин Наҷмиддин дода шудааст. дӯстон, мегӯянд ки Криштиано Роналдо аз пайи рекордҳо намедавад, балки рекордҳо аз қафои ӯ медаванд. гап сари он ки рӯйхати топ 5 футболбози ҷаҳон ки ба китобҳои рекордҳои Гиннес бештар ворид шуданд нашр гардид. дар он дида мешавад ки Криштиано Роналдо 16 маротиба, Месси 7 маротиба, Левандовски 4 маротиба, Неймар 2 маротиба ва Эдерсон 1 маротиба ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуданд. биёед дар зери ин видео дар шабакаҳои иҷтимоӣ мо аз ин 5 нафар номи варзишгареро нависед ки мехоҳед донед ӯ чӣ рекордеро гузоштааст. як замоне мо агар забони сурудҳоро ҳам намефаҳмидем, лекин бо тамошои клип ё намоҳанги он маълум мекардем ки гап сари чӣ меравад. аммо ҳоло кор тамоман дигар шудааст, зеро навобаста аз матну оҳанг аксар сарояндагон дар клипҳо ба рекламаи мошину сару либос ва хонаву хурду хӯроки худ мепардозанд. барои ҳамин аз дидани порчаи клип мо ба он хулоса бароварда наметавонем. инҷо мехоҳам ба бекстейҷи намоҳанги нави Фотима Машраб ва ишора кунам. ин сароянда дар инстаграми худ навореро нашр кард ки аз рафти сабти суруд гирифта мешавад. дар навор мо танҳо дудро дар атрофи мошин мушоҳида кардем, вале дар миёни онҳо Фотимаро дидан мумкин ки мерақсад. ростӣ гапҳои дар боло гуфтаамон барои ин навор нест, зеро тавре гуфтем бо ин порчаи навор дар бораи намоҳанг чизе гуфта наметавонем. муҳиддин Музаффаров, коргардони тоҷик, мегӯяд ки пас аз тамошои филми ҳунарӣ «Дов» дар шаҳри Пскови Русия, зани тахминан 60-солае гуфт: оё мумкин аст шуморо ба оғӯш гирам? ва мо сахт ҳамдигарро ба оғӯш гирифтем. чашмҳои аз гирья варамидаву чеҳраҳои пур аз ҳаяҷони тамошобинон маро ба риқат оварда буд. ҳангоми хайрбодӣ он зан ба ман гуфт ки рафта барои филми шумо ибодат мекунам то филматон дар ин ҷашнвора ғолиб ояд ва ба фикрам ҳамин тавр ҳам гардид. филми «Дов» дар ин ҷашнвора ки бо филмҳои Русия, Сербия, Беларусия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Булғористон дар рақобат буд, ҷоизаи хосаи ҳакамонро соҳиб гардид. дар идома коргардон навиштааст ки ин дастовар боз ҳам як қадам ба сӯи паҳн намудани номи тоҷик ва синамои ӯ мебошад. дар ин ҳафта сарояндаи мо Меҳрнигори Рустам як суруди нави худро дар YouTube канал рӯнамоӣ кард. суруд «Биё ба пешам» буда аз маъшуқаи худ хоҳиш мекунад ки ба ҷони ӯ раҳм намуда бидуни таъна ба пешаш биёяд. Меҳрнигор мегӯяд: агар намеоӣ, пас лоақал маро ба пеши худ бихон. тамошобинони азиз, инак расидем мо ба фарҷоми нашри 23-юми барномаи Коментшо. то ин лаҳза ман Неъмат Салимзода будам ва бовар дорам ки барномаи мо писандатон гардид. шумо метавонед дар Instagram, Facebook ва YouTube моро бо номи дар экран буда пайдо карда дигар барномаҳои ҷолиби моро тамошо кунед. то барномаҳои баъдӣ, хайр.